Ман Содиқов Ҳамидулло, табиби коронавирус. Имрӯз ман ҳамин коронавируса қоидаҳои табобатша ёфтам, сразу даъват шудам ба ноҳияи Сангвор. Ҳозир ман доруҳоша нишон метиҳам шумо ба ки чизоро нишон медиҳам. Ман дору овардам ай худи Душанбе. Ҳозир шумода нишон метиҳам, ки шумо бояд чӣ бихӯред. Нун и дар таркибаш хиша дора, гандум дора. Хоб, бодринг хӯрдан дар кор, хоб, йогурт хӯрдан дар кори, барои гулакон нест, барои ҳама хӯрдан дар кор. Ана маска хӯрдан дар кор, шикамбора камкам рӯғанӣ куне. И щедрый лето нун дора. Ёро ай Душанбе овардам, против ҳами коронавирусан ҳамаш. Ана бо иҷа дорем специально бо капли дору дорем. Ана ина манаи каплаи капл капли дар таркибаш хуншуронам дора. Капл дар таркибаш гӯшт дора, пиёз дора, хай ягумада чайда кашка пиёз дора. Аё хӯрдан дар кор. Ана чӣ касале ки ҳамҷа мора меоран, ай гишнагира коронавирус шидагиам. Хоб, оли сиду сиду. Ана мана иам против коронавирус ҳай, гӯшт дора, и ош нун дора да. И доруи тоҷикиан худ ки ош нун дора. Ана и гӯшт, пиёз, ҳази, хоб, нахӯд, инсора хӯрдан дар кор. Мо ҳамин чизо як кампира лечение кардем. Ина, шукри Худо, имрӯз соз шидааст. Хислатмонун дора. Ин ака бо мана бовар накуне, айдаҳани худаш бишнавед. Ба номи Худо, ту соз шидиу ин чизо? Бодринг хӯри, соз шидиу? Нун хӯрди, соз шидиу? Ина бо бодринг гуфтаисад, уҷо соз кишааст. Ҳамин фоидаша ки дидааст, соз шидаисад. Ҳамин чизоро шумо истифода бари. Ҳамин касале ки овардаисанд, ҳамаш ай гишнагира коронавирус шидагия. Ина кампир Исмоилова хислатмо, зани боби Колия ҳай айрубодно шуш ранги наркав горид, ҳамин таҳтаи трезор гаштаис ҳаст. Ина мо як каса, ин айдаҳани худаш мешнавем, дурӯғ намегӯм. Ҳамин чизо ҳамаш барои коронавирусанд.